ассалому алайкум дӯстони азиз, мардам тамошобинои канали Савду ТВ. Дар қитъаи шашем бачаҳо, ҳамин поён понности мефурӯем вокзали Кӯлоб мешавад дӯстон. Ба ин тараф қитъаҳо мешавад. Ин ҳамиҷара дӯстон ба ном адрес шаҳид дӯстони азиз намиҷа. Ина мактаб муассисаи таҳсилоти умумии асосии рақами 46 бачаҳо азиз. Хулоса мактаби нав адреса гӯшидем, ҳам мерем тарафи дасти рост мегардем. Бо аюс видео мекунам, ҳам мактаба нишон метам. Фаҳмотон мешавад дӯстони азиз, фаҳмои шумо мешавад. Хулоса мерем, навор мекунем, лайкҳоро монем, дар канал подписатсия кунед. Видеоро дӯстон шурӯъ мекунем. Я бор дигар дӯстон ассалому алайкум. Хубанд инҷа. Наконец омадем. Ин ҳаминҷа дӯстон ҳамин участкае ки мақсад хона қабул кунем бачаҳо. Нигоҳ кунед, хонаи барак кардагиай барои савдо кардан дӯстон шароитҳош муҳайё шудагиайда. Дар умум 6 сотих заминай. Я бор нигоҳ кунед, шаҳри Кӯлоб, қитъаи 6, маҳаллаи Чаманзор дӯстон. Ҳозир бо далчи ҳамаша нишон метам. Чӣ хеле ки ай назди мактаб навор кардем, гуфтемтон, ҳамаша фаҳмондем. Хулоса дӯстон инамияй видеоро тамошо кунед, лайкотонро монед, дар канал подписатсия кунед. ҳамин дастгирии шумо пешравии кори Савду ТВ дӯстоне. Дӯстони азиз, ина раста нигоҳ кунед. Ина растаи мо. Ана ҳаминҷа дӯстон чӣ меган? Ҳамин учочкои овай ку ов. Ина гузарондагиан. Овро понни турборо гузарондан. Ona трансформатори нав бача азизда, ина трансформатори нав. Мақсад ки и камбуд надора, ина усталбаи бетонӣ. Ҳамин он як расходе бача ку медонед. Раҳ шибем пуш кардаги тайёр. Иншоалло хай бо далчи обод мешавад. Далчи обод мешавад. Ина дар умум 6 сотих замин барои 3 дархона. Яне ки бардоштагиан без перегородка дӯстони азиз. Шумо дама мактаба нишон тиём. Чӣ хеле ки аиҷа нишон додам. Ана ҳозир нигоҳ кунед, мактабаш ки ҷода бача азиз. Ана ми занира дестем дӯстон, ина мактабай. Мактаби ки нав кардам дӯстон. Ина эс бо раҳай, далчи бо тарафи боло раҳ мешава, асфалтай. Хулоса фикр кардам ки фаҳмидем, на дӯстони азиз. ҳамин тарафаш маҳкам нокадай бачако. Ин ҳамин тараф маҳкам нокадай. Ягон чӣ мекунед мешава маҳкам. Тараф понни маҳкамай. Ина дӯстон. Тараф понни маҳкам кардагиай. Ин ҳамин ҳолат. Ба семинблок барак пӯшондагӣ. Ина дохилаш дӯстони азиз. Ин ҳамин ҳолат. Ин ҳамин қачаи дига ҳеҷ надорад дӯстон. Бародари азиз, нархи ҳамин хона, нархи ҳамин участка 100 000 сомона бо савдо дора. Муомила мешавад. Диден мактабаш дар пешай. Овора гузарондан яки ҳуй накардан чизе ҳаст открити мегем бачаҳо. Медонед? Хулоса 100 000 маълумотҳои пурра дар описани ҳамин поёна бинен. Рақамҳои WhatsApp мебарояд бародарои Instagram, TikTok, Facebook. Меҷиқин адресҳо мебарояд. Мардуми YouTube номеро дар рӯи экрани шумо. Метавонед занг занед аз умми канали мо. Рақамҳои ман мондагиай рӯи экрандам, описаниедам ҳастай. Муроҷиат кунед. Чизе ки дорем омада видео мекунем. Дар якчанд сайтҳо рекламагузорӣ мекунем. Сарбаланд бошед дӯстон. Зинда бошед. Раҳмат ки моро интихоб мекунед, моро тамошо мекунед. Бо мо хона савдо мекунед, бо мо мехаред дӯстон.